در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазири эронро қабул карданд. аз амният изҳор дошта санадро хотиррасон намуданд. қарори ҳукумат лимити нав дар теъдоди тими рустами эмомалӣ. заминфурӯшии мансабдорон дар вилояти суғд, шарҳи оҷонсии зидди фасод. русия дар хуҷанд мактаб месозад, қабули талабаҳо тариқи озмун мешавад. 3 рӯзи сардӣ ва барфу борон, ҳушдор аз тарма дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, сел дар Хатлон ва зарари буғу кишт. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Абдулризо Раҳмонии Фазлӣ, вазири корҳои дохилии Эрон, ки бо сафари корӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, густариши ҳамкориҳоро баррасӣ карданд. роҳбари давлат бо вазири кишвари Эрон ба хусус ҳолат ва дурнамоии ҳамкориҳои ду кишварро дар соҳаи амниятӣ муҳокима карданд, хабар додааст дафтари матбуоти президенти мамлакат. ба иттилои манбаъ дар мулоқот зикр шуд, ки то ба имрӯз миёни кишварҳо зиёда аз 160 санади ҳамкории дуҷониба, аз ҷумла ёддошти тафоҳум оид ба усул ва чаҳорчӯби ҳамкории дуҷониба дар соҳаи амният ба имзо расидааст, ки заминаи ҳуқуқии муносибатҳои ҷонибҳоро ташкил медиҳанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарурати татбиқи ҳамаҷонибаи санади дар соҳаи амниятӣ ба имзо расидаро, ки ҷиҳати тақвияти ҳамкориҳои байни мақомоти умури дохили ду кишвар заминаи мусоидро фароҳам овардааст, ба хусус таъкид карданд. вобаста ба ин сарвари давлати тоҷикистон таваҷҷӯҳи ҷониби Эронро ба аҳамияти иҷрои фаъоли муқаррароти санади мазкур ҷалб карданд, омадааст дар иттилоия. манбаъ афзуд, ҷонибҳо ҳамчунин атрофи масъалаҳои умдаи шиддат гирифтани рақобатҳои геосиёсӣ ва таҳдиду хатарҳои замони муосир ба амнияти ҷаҳонӣ ва минтақавӣ мубодилаи афкор анҷом доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат лимити шумораи хизматчиёни давлатӣ дар ҳукумати Душанберо 213 нафар муқаррар намуданд. бар асоси қарори ҷадиди ҳукумат теъдоди кормандони дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе зиёдтар шуда 89 нафар муқаррар гардид. қаблан чунин тағйирот дар дастгоҳи раисони шаҳру навоҳии дигар низ сурат гирифта буд. бештар шудани шумораи ниҳоии кормандон дар шаҳрдории Душанбе дар ҳолест, ки соли гузашта на ҳамаи бастҳои корӣ банд буданд. Рустами Эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе зимни гузориш ба вакилон дар бораи фаъолияти як соли охир иттилоъ дод, ки дар маҷмӯъ дар мақомоти шаҳрдорӣ таи давраи ҳисоботӣ 195 нафар хизматчиёни давлатӣ фаъолият доштанд. масъулини оҷонсии мубориза бо коррупсия дар вилояти суғд хабар додааст, ки Илҳомзода Хуршед Илҳом дар вазифаи раиси кумитаи идораи замин дар ноҳияи Зафаробод кор карда, барои ҷудо намудани қитъаи замин аз як сокини ноҳия дар ду ҳолат маблағ талаб карда гирифтааст. ном бурда аз шаҳрванд С барои мусоидат дар ҷудо намудани қитъаи замин барои бунёди мағозаи тиҷоратӣ аз ҳисоби заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ба номи Абдурахмони Ҷомеи ноҳияи Зафаробод аз моҳи апрел то моҳи июли соли 2020 дар ду ҳолат бо воситаи миёнрав Рашидов Хушбахт Ҳоҷиевич маблағи 30 000 сомониро ба сифати пора талаб намуда гирифтааст, омадааст дар иттилоия. манбаъ афзуд, нисбати Илҳомзода Хуршед Илҳом бо моддаи 319 кодекси ҷиноӣ барои порагирӣ парванда боз шудааст. масъулини мубориза бо фасод инчунин аз оғози парванда алайҳи Анвари Акбар Анварзода, раиси кумитаи идораи замини шаҳри Гулистон иттилоъ додааст. бино ба маълумоти манбаъ, Акбар Анварзода зимни сангиши нақшавӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ Адрасмон ҳолати аз тарафи шаҳрванд А худсарона ишғол намудани 198 метри мураббаъ қитъаи заминро ошкор намуда, барои тартиб надодани протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар ду ҳолат 10 000 сомонӣ гирифтааст. нисбати раиси кумитаи идораи замини шаҳри Гулистон барои сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ парванда оғоз шудааст. назари бевоситаи айбдоршавандаҳо дар мавриди иттиҳоми эълон кардаи мақомот маълум нест. таъкид шудааст, ки давоми соли 2020 аз сӯи маъмурони идораи мубориза бо фасод дар умум 23 ҷинояти характери коррупсионӣ дошта дар миёни кормандони идораҳои заминсозӣ дар вилояти суғд ошкор карда шудааст. осим Каримзода, сардори идораи маорифи вилояти суғд мегӯяд, сохтмони мактаби муосир аз ҷониби Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд ба наздикӣ оғоз мешавад.
каримзода зимни нишасти матбуотӣ гуфт барои бунёди мактаби муосири русӣ дар маҳаллаи 8-уми шаҳри хуҷанд қитъаи замин ҷудо шудааст. осим каримзода мегӯяд мактабҳое ки аз ҷониби федератсияи русия бунёд мешаванд дорои шароити комили таълимӣ буда барои хонандагону омӯзгорон сохтмони хобгоҳ ҳам дар назар аст. манбаъ афзуд интизор меравад ки дар ин макотиб омӯзгорон аз тоҷикистон ва федератсияи русия ба кор гирифта мешаванд. хонандагон аз тамоми шаҳру навоҳии кишвар тибқи озмун қабул карда мешаванд. оҷонсияи ҳавошиносии тоҷикистон 3 рӯзи оянда дар ҷумҳурӣ сардӣ ва борону барфро пешгӯӣ намуда аз тармаҳо дар вилояти мухтори кӯҳисони бадахшон ва навоҳии кӯҳӣ, селҳо дар хатлон ва зарари хоҷагиҳою дарахтони мевадиҳанда ҳушдор додааст. тибқи иттилои оҷонсӣ санаҳои 24 то 26 феврал дар ҷумҳурӣ вазъи обу ҳаво номусоид шуда дар баъзе ноҳияҳо борони бошиддат меборад. ҳавошиносон мегӯянд санаи 24 феврал борон ва дар баландиҳои зиёда аз 2000 метр барф меборад. санаи 25 феврал дар ноҳияҳои водигию доманакӯҳӣ борон бо гузариш ба барф борида, санаи 26 феврал дар бештари ноҳияҳо барф меборад. ҳарорати рӯзонаи ҳаво санаи 25 феврал то 12-14 дараҷа паст мешавад, хабар додааст ховар аз қавли оҷонсии обуҳавошиносии мамлакат. манбаъ афзуд бо сабаби якбора пастшавии ҳарорати ҳаво дар бештари ноҳияҳои водигию доманакӯҳии кишвар эҳтимоли зиён дидани зироати хоҷагии қишлоқ, гулҳои ороишӣ ва дарахтони мевадиҳанда дар назар аст. дар ин рӯзҳо дар ноҳияҳои кӯҳии ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ, нишабиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои ҳисор ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳисони бадахшон эҳтимоли фаромадани тарма пешгӯӣ шуда, дар роҳҳои нақлиётгард пайдоиши қабати барф ва яхбандӣ дар назар аст, таъкид карданд обуҳавошиносон. оҷонсӣ илова намудааст ки ҳамзамон дар ноҳияҳои водигӣ ва доманакӯҳии вилояти хатлон ва ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ фаромадани сел аз эҳтимол дур нест. сомиёни азиз, новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо таъсиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.